барномаи бохабар бош. Моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс. сомини арҷманд ассалом, ман Ниҷанварӣ ҳастам ва имрӯз ба шумо дар доираи моҳи саводи расонаӣ дар Азия плюс оид ба ҷанги иттилоотӣ маълумот медиҳам. ҷанги иттилоотӣ чист ва чӣ ҳадафҳо дорад? дар замони имрӯз иттилоот нақши муҳим мебозад, чун бештари бозиҳои сиёсӣ, ҷанги кишварҳои абарқудрат, муборизаҳои сиёсии дохиливу хориҷӣ бо пахши иттилооти махсус нигаронидашуда сурат мегирад, на ба бомбу куштор, тирзаниву тарконидан. касе иттилооти зиёд ва таъсирбахш пахш менамояд ва ба ҳадафи худ мерасад, ғолиб дониста мешавад. бинобар ин имрӯз тасмим гирифтаем дар бораи силоҳи хавфноки замони муосир, ки дунёро иваз намуда халқҳоро ба хиёбонҳо кашонида бар зидди якдигар шӯронида истодааст, маълумот диҳем. ҷанги замони муосирро ки тариқи иттилоот сурат мегирад, ба истилоҳ ҷанги иттилоотӣ мегӯянд. имрӯз мо дар бораи кай пайдо шудан, бо чӣ нақшаҳо роҳандозӣ кардан ва оқибатҳои он маълумот хоҳем дод. хуб, ҷанги иттилоотӣ чист? мафҳуми ҷанги иттилоотӣ аз забони англисӣ буда метавонад ҳамчун муқовимати иттилоотӣ ё ҷанги иттилоотии психологӣ тарҷума шавад, ки он аз матни ҳуҷҷати расмӣ ё нашри илмӣ вобаста мебошад. ҷанги иттилоотӣ ҷангест бо ёрии технологияҳои иттилоотӣ, ки дар он василаи асосии мубориза иттилоот аст. дар ин бора файласуф ва мунаққиди канадагӣ Маршал Маклухан соли 1962 дар китоби худ «Галактикаи Гутенберг» таъкид кардааст. ҷанги ҳақиқии комил ин ҷанг тавассути иттилоот аст. он ба таври возеҳ тавассути воситаҳои электронии иртибот амалӣ мешавад. ин ҷанги доимӣ ва бераҳмона аст ва аслан дар он қариб ҳама ширкат мекунанд, гуфтааст ӯ. ҷанги иттилоотӣ метавонад сохторҳое ки мақомот таъсис медиҳанд, инчунин ҷамоаҳои алоҳида, гурӯҳҳо ва шахсони алоҳидаро дар бар гирад. ҷанги иттилоотӣ доимӣ буда, он на танҳо дар давраи муборизаи мусаллаҳона, балки дар давраи осоишта низ давом меёбад. ҷанги иттилоотӣ шакли душвортарини муқовимати иттилоотӣ мебошад. мувофиқи таърифи Манойла, ҷанги иттилоотӣ ҷараёни муқовимати ҷомеаҳои башарӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, низомӣ ё дар сатҳи стратегӣ тавассути таъсир расонидан ба аҳолии мулкӣ, мақомот ва ё қувваҳои мусаллаҳи ҷониби муқобил бо роҳи паҳн кардани иттилоот, маводи махсус интихобшуда ва омодашуда мебошад. хуб, ҷанги иттилоотӣ чӣ ҳадаф дорад? ҳадафи ҷанги иттилоотӣ гуногун роҳандозӣ мешавад. он бо роҳи пахши маълумоти бардуруғ, сиёҳкунии рақибон ва тафсири ҳодисаҳои гуногун ба манфиат ва нафъи худ, ҷалб намудани афкори омма барои пуштибонии хиш аст. истифодаи моҳирона ва пахши ҳадафмандонаи он тарафдорони зиёдеро гирди гурӯҳи пахшкунандаи он ҷамъ меоварад. бинобар ин аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки қурбони дасткориҳои ҷанги иттилоотӣ нашавед. манбаъҳои иттилоотро тафтиш намоед, маводҳои хабариро аз чанд расона хонед ва тафаккури интиқодии худро ба кор баред ва саводи расонаии худро рушд диҳед. барномаи бохабар бош. Моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс.